ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародаром, ман Абдуғафур Хусайнов ва YouTube канали Тоҷдорон. Чхеле ки аҳамият додем, последнее время мо видео кам мемондем дар YouTube ва дар Telegram. Основной қувват энергияра мо дар Instagram карда будем. Аз сабабе ки нагрузкаи калон буд аз пушти тиҷорату зиндагӣ, мо қа YouTube аҳамият намедодем. Лекин ай имрӯз эътиборан ҳаракат мекунем ки видеоро бисёртар монем дар YouTube ва дар Telegram. Описание видео ва дар комментария ман ссилкаи Telegram мемонам. ҳатман дар омада обуна шавен, чунки дар оҷа мо ҳар рӯз ҳаракат мекунем ҷои кор, ҷои хоб ё ки ягон дигар маълумотое ки барои муҳоҷирон саф фоиданок дар оҷа мепартоем. имрӯза мавзӯъ чхеле ки номи видеоро дидем дар масъалаи як гурӯҳ духтарое ки мардуми муҳоҷирро фиреб мекунанд. Бародаро, бори аввал нестай, пештара мо дар ин мавзӯъ дар Instagram видео кардаги будем. шумо дар хонаин, дар магазинин, дар корин фарқият надорад. Ба ай Instagram, ай Telegram, ай WhatsApp, Imo, Одноклассник, ай ҳар ҷо рақамҳои шуморо меёбанду ба шумо муроҷиат мекунанд. Ягон модари тоҷик, ягон хоҳари тоҷик, апаи тоҷик фарқияте надорад. Любой дастоини бародари мову шумо, мисол ё ки шумо ё ки мо ё ки бародарои мову шумо, мисол дар ин ҳолат бошад, чхеле мегем мо ёрдам кунем. Мо мардуми тоҷик булҳавас ва зудбовар ҳастем, дилсӯз ҳастем. Лекин мутаассифона аз ҳамин чизо истифода бурда мову шуморо фиреб мекунанд. яъне чхел шумо шидагем ба шумо звонок меояд дар Instagram, дар Telegram, мисол дар Imo. бисёр ҳолат имода мешавад. оби дида кати, гиря када, бачаҷон, акаҷон, додарҷон, илтимос ёрдам кунед. 2-3 фарзанд дорам, шавҳарам дар спецприёмай хидмат дар адил қапидиян, ина спецприём мебаранд, бояд 10,000 тиён, бояд 5,000 тиён, баъд мара сар метиҳанд. шумо дар паника уже примерно пула равон карданӣ мешеду, лекин бо серавону подозрение меғалтад. дар бисёр ҳолат бародаро сразу равон мекунанд. бо ҳастай бародарое ки ягон чи чувствуд мекунанд, нигоҳ кунед чӣ хел падход доранд. дар бисёр ҳолат бо катишон шаҳрвандои рус ҳастай, яъне бача ё ки духтар фарқияте надорад. манипулятсия психологически давление мекунад дар шумо. чӣ хел нигоҳ кунед бародаро, вақте шумо суҳбат кардесен, шумо надидесен ку видеозвонок ай интернет шумо да картинка равон мекунад, якаби даруни кадом адил дай, лекин вай ай даруни интернет скачат кардагиай. А так по факту ин шаҳрванду мисол духтару касе ки набошад ва ё ки дар хонаан ё ки дар ягон ҷо нишаста просто мардум фиреб кардесиянд. видеовизов кати ки шумо гап намезанад. вақте ки шумо мисол видеовизов гирон кунем бигем, шуморо заблокировать мекунанд, чхеле ки дар бисёр ҳолат бародароро заблокировать карданд. хулоса вақте ки шумо суҳбат мекунед, аудиозвонок кати, оби дида кати, гиря кардесай, илтимос, бачаҷон, ёрдам кун, мен бирам, депорт мекунанд, накунанд, ҳеҷ кар надорум, шумо уже паникада биробардан. вақти перевод кардантонай, баъд овози шаҳрванди рус мебирояд ё ки бача ё ки духтар. давай быстрее, давай обезьянку закроем, давай там телефон отключай, туда-сюда гуфта, ҳамин хел шумо уже паникада ғалтида сума перевод мекунед. чӣ хеле ки дар рӯи экран дидесем, бисёри бародаро 30,000, 40,000, 50,000, даже 100,000 ҳам перевод кардагиянд. беҳтарин мешавад видеоро ба тамоми бародаро, апаву хоҳаро, падару модарое ки дар муҳоҷирӣ ҳастанд равон кунед, чунки имрӯза вақто шумора ин хел духтаро хеле зиёд шудагиянд ки дар бовари муҳоҷиро даромада, мисол фанду фиреб карда пули муҳоҷироро мегиранд ки итак мардуми мо дар азоб, дар хунукӣ либоси тунукати як аз кормандо гирехтаву зарплатаҳоро нагирифта бо як азоб пула ба даст меорану, лекин ин хел шахсиятҳо мисол мову шуморо фиреб карда суморо мегиранд. бародаро, беҳтарин мешавад видеоро ба воситаи WhatsApp, Viber, Imo, Instagram чӣ хеле ки метавонем максимально ба халқи муҳоҷир равон кунем. бародаро, апаву хоҳару, акаву додаро, падару модаро фарқияте надорад, чунки дар фанду фиреби хел духтаро назананд. обуна шавен, ай пеш видеои хуб мешавад. ассалому алайкум.